аксарияти мардуми мо як ақида доранд ва ё кор мекунанд бар ивази коргарошон, дар баробари коргарошон кор мекунанд, но ҳама маош доранд, охир мефаҳманд ки чанд қариб монда бошад барои худшон, баъд ҳамонро мегиранд, худшон маош надоранд. Ба ман чӣ гапам мегӯям, ба хотире ки аксарияти мардуми мо хеле мегӯяд ки хай корхонаи хидмат ку, хай чизе ки мешавад намешавад, чанд қадар даромад мешавад намешавад, и ҳамон маоши ман, ҳамон пули ман мешавад, но вақте мебинанд ки ҳама маош гирифтагӣ охир ягон сумондагӣ нестай, аллакай ба таври автоматӣ дар уровни подсознании вай чӣ пайдо мешавад? Низкая самооценка. касе ки курсош бора гузаштага дивиденд намедонад чи аз мо маош гуфтестем што ҳама бифаҳмад гуфта ҳар як масалан ҳамун директор яъне ки корхонаи хидмат гуфта бояд охирон бояд сум нагирад, якам бояд сумша ҳамун худаш бигирад, барои пешрафту барои беҳтар кардан, хубтар кардан якам худаш бояд болои шахсияти худаш дошта бошад маблағе ки энергияш битаҳад болои худаш кор кунад.